барномаи бохабар бош. Моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс. салом шунавандагони азиз, силсилаи барномаҳоямонро дар доираи моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс идома медиҳем. Манижа Анварӣ ҳастам бо барномаи бохабар бош. Чаро мо ба хабарҳои фейкӣ бовар мекунем? Хабарҳои фейкӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нисбат ба маълумоти боэътимод 70% тезтар паҳн мешаванд. Инро олимони Институти технологии Массачусетси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баъди омӯзиши зиёда аз 126 000 хабари фейкӣ дар Твиттер паҳн шуда исбот карданд. Аммо чаро чунин аст? Чаро мо ба хабарҳои фейкӣ бовар мекунем? ҷавоб дар хусусиятҳои психологии тафаккури мо пинҳон аст. Фишори иҷтимоӣ. Мувофиқи маълумоти олимони Донишгоҳи Миллии Австралия, вақте маълумоти фейкӣ дар ҳама ҷо такрор мешаванд, дигарон дар бораи он суҳбат мекунанд ва оҳиста оҳиста ба он бовар мекунанд. Сабаби риояи меъёрҳои иҷтимоӣ дар он аст ки мо мехоҳем аз радди иҷтимоӣ будан канорагирӣ кунем ва узви ҷомеа бошем. яъне агар одамони гирду атроф ба паёмҳои фейкӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бовар кунанд, мо намехоҳем таваккал кунем ва маълумотро рад намоем, то аз дигарон ҷудо нашавем. дигар ин эҳсосот. Сабаби дигари ба хабарҳои фейкӣ бовар кардани одамон эҳсосот аст. мулоҳизаҳои эмотсионалӣ барои коркарди маълумот дар майнаи сари инсон муҳиманд. Масалан, ҳангоми хуруҷи коронавирус одамонро тарсу ҳарос фаро гирифт ва чизҳои зиёдеро харида захира карданд. яъне ҳангоми ба воҳима афтодан шумо ба маълумоти фейкӣ тезтар дода мешавед. дигар майнаи тамбал. вақте моро миқдори зиёди иттилоот иҳота мекунад, мунтақидона ё ба тафаккури танқидӣ нигоҳ кардан ба воқеот душвортар мешавад. инчунин маъно дорад ки майнаи сари мо нерӯи рӯҳиро барои чизи арзандатар сарфа карданро афзалтар медонад. аз ин рӯ ба таҳлили ҳама иттилооти дидаамон ки дар сомонаҳои хабарӣ ё дар шабакаҳои иҷтимоиву мессенҷерҳо паҳн шудаанд, камтар мекӯшем ва зуд ба он бовар мекунем. майл ба тасдиқи нуқтаи назари худ. тасдиқи пешакии маълумот ин маъқул донистани эътиқоди мавҷудаи мост. масалан, агар шумо ба чизе итминон дошта бошед, кӯшиш мекунед бо пайдо кардани иттилооти гуногун онро тасдиқ кунед ва нуқтаи назари дигарро рад намоед. ё агар шумо бо изҳороте норозӣ бошед, маълумоти бештарро барои исботи нодурустии он пайдо мекунед. хотираҳои дурӯғин. яъне ҳатто агар шумо мутмаин бошед ки чизеро дуруст дар ёд доред ва дар бораи воқеа ё мавзӯъ тасаввуроти равшан доред, хато карда метавонед. хотираҳои бардурӯғ бо дастгирии эътиқоди мо ба вуҷуд меоянд. хотираҳои бардурӯғ аслан хотираҳои таҳрифшудаи рӯйдодҳо мебошанд ки одатан баъзе унсурҳои воқеиятро дар бар мегиранд, аммо боқимондаро хаёлҳои мо ташкил медиҳанд. аз ин рӯ беҳтар аст ки маълумотро бори дигар санҷед. фаҳмиши ин ҳама хусусиятҳои психологии тафаккури мо ба шумо кӯмак мекунад ки худро аз маълумоти бардурӯғу фейкӣ муҳофизат кунед. санҷидани эътимоднокии манбаи иттилоотро фаромӯш накунед. барои таҳлил ва ҷустуҷӯи маълумот дар сарчашмаҳои дигар вақт ҷудо кунед. бохабар бошед ва ба хабарҳои фейкӣ бовар накунед. барномаи бохабар бош. моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс.